Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияи поёндаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ дорем, мағозаи фурӯшӣ дорем дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои моро бахозед. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур док дӯстон, тарафи Жилмастӣ, повороти аэропорт тараф бошад, тарафи 7-9 дӯстон. Кинотеатри Зебунисо, хонаҳои фурӯши ҳамин домои нав аст дӯстон, рӯ парои Сороил. Хонаи фурӯши ана ҳамин бинода ҷойгир аст дӯстон, дар шашум ошёна, ана тиризаҳошуи шашум ошёна, бино 8 ошёна аст дӯстон. 114 квадрат, 8 ошёна, хона дар шашум ошёна қарор дорад, 3 дар хона дӯстон. полни плашадкаи холияй медурем даруни хона, полни хонаро мебинем дӯстон. маълумоти пурраро номерои соҳибмулк ҳам мемонем, занг мезанен, соҳибмулк маълумоти пурраро медиҳад дӯстон. мактаб, масҷид, садик ҳама чи дар наздикои ин территория ҳастад, медонем дӯстон. хоб рафта аз пеши ба навор мегирем. рӯзҳои наздик дӯстон иҷозат метиҳанд ки даромада зиндагӣ кунем дӯстон. ана шод ремонт ҳаст дӯстон, иҷозат ҳаст, даромада ремонт мекунем дӯстон. хоб меравем ба суи хона. хоб дӯстони азиз, ана роҳ ба шашум ошона баромадем. падест полни рангбор кардагӣ сафед, айни ҳол ремонт рафта истода дӯстон. лифта мебинем, лифт мегӯянд ки рӯзҳои наздик мешавад дӯстон. хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти чап мешавад дӯстон. аз тарафи дасти чап 4 комната аст, квартира аст. ана ҳамин роста ки тарафи дасти рост хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. хоб дӯстон, хонаро мебинем, ҳоли плашадкаи калон аст дӯстон. як 114 квадрат, перегаровка кардагӣ нест. системаи отопления ҳамаш гузарондагиам дӯстон. об ҳамаш қоидави аст дӯстон. 114 квадрат, 3 дар хона, плани 3 дар хона дӯстон, 4 дар хона, ама ҳамин соҳибон гӯяд 4 дар хона карда мешавад дӯстон. хоб нигоҳ кунед, роста ки дар омадед аз дар дӯстон, инҷо калидор мешавад. як хона роста ки мобай тақсим кардагӣ аст, дуюм хона, дар он ҷо сеюм хона дӯстон. тараф шакли кухня мешавад, ҳамом, душевой дӯстон. ана метавонем ки чорум хонаша дар он кухняша, кухню, ванна, туалет майда ак шавад дӯстон. хоб вақтон разбираться мекунем нашодиша. ина дӯстон як тиреза аз ин бар дорад, як тиреза аз ин бар, ҷои спальни, якто аз инҷо, якто аз инҷо. перегаровкаша кардагӣ нестанд, чуноне ки хитон омада нақшаша мекашем, мекунем дӯстон. нашод вақт барои истиқоматкунӣ даромада инҷо зиндагӣ кардан дӯстон, меган рӯзҳои наздик ягон 3 моҳ пас иҷозат метиҳанд ки даромада полни зиндагӣ кунем дӯстон. а ремонтш любое время биён ремонт кунем дӯстон. техпаспортош ҳам омада даниёшона гирифтаган, рӯзҳои наздик техпаспортошона тайёр мешавад дӯстон. хоб хонаро дидем дӯстон, об свет ҳамаш қоидави аст, лифтшам меёрам ба наздикӣ. як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, док кинотеатри Зебунисо дӯстон, рӯ парои заправкаи Сороил. аз заправкаи Сороил тарафи рӯи ҳафтум ваҳдат, тарафи повороти аэропорт Сенбас. бино 8 ошёна, шашум ошёна, 3 дар хона, 114 квадрат. нархи ин хона дӯстон 650 000 сомон, боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 4807 114. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад.
нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номерҳои поёнбудаи мо WhatsApp ҳам ҳаст, муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. дар панои худо бошед, обуна шавед, лайк кунед, дар комментария баҳогузорӣ намоед. хуб, раҳмати калон дар ҳидоят.